нанотехнология як соҳаи пешрафтаи илм ва технология аст ки бо таҳқиқ ва истифодаи материалҳо ва системаҳо дар сатҳи нано сарукор дорад ин соҳа дар давоми даҳсолаи охир ба таври фавқулода рушд кардааст ва ҳоло дар бисёр соҳаҳо аз ҷумла тиб саноат энергия электроника ва муҳити зист нақши муҳиме бозӣ мекунад сода карда гӯем نانو تکنولوژی این دستکاری کردن ذره های خرد سازنده ای این دنیا یعنی اتم ها است نانو تکنولوژی از سخنرانی مشهوری فیزیکی آمریکایی ریچارد فیمن در سال 1959 با آنجا در پای فضای خیلی زیاد وجود دارد آغاز شد و پیشنیاد کرد که در آینده انسان می تواند ها را در سطح اتمی و مولکولی نظارت کند. این غایه ها, ها ба таъсиси соҳаи нанотехнология роҳ кушоданд бо рушди микроскопҳои қавии афзори атомӣ ва микроскопи туннелии сканирӣ дар солҳои 198-у ҳолимон тавонистанд атомҳо ва молекулаҳоро дар сатҳи нано назорат ва ҷойгир кунанд аммо истифодаи нанотехнология он қадар чизи нав нест замоне ки ҷангҳои салибӣ миёни мусалмонҳо ва масеҳиён шурӯъ шуд яъне наздики ҳазор сол пеш مسلمان توانستند با شمشرهای عجیبی که داشتند شکست های سنگین به مسیحیان وارد کنند. این شمشرها غیر از اینکه مقاومت خیلی زیاد داشتند خیلی هم اینی اطاف بودند. با اضافه کردن یک یا دو درصد کربن به آهن فلوت ساخته می شود. این فلوت از آهن خیلی مقاومتر و محکمتر است. اما مشکلش این است که شکننده است. شمشرهای مسلمانان از یک نوع فلوت عجیب ساخته شده بود. ин шамшерҳо ҳамчун шамшери димишқӣ маъруфанд ки хатҳои мавҷдори аҷиберо дар рӯяшон дидан мумкин аст мусалмонон равиши сохти чунин шамшерҳоро махфӣ нигоҳ медоштанд барои ҳамин мо то ҳол дар бораи чӣ гуна сохта шудани шамшери димишқӣ маълумоти кофӣ надорем танҳо соли 2006 як тим аз донишгоҳи дресдени олмон бо таҷзия ва таҳлили маводи яке аз ин шамшерҳо که در آسارخانه تاریخی برنی سویس نگه داری می شود، در فلود این شمچه نانولوله های کربون پیدا کردن. یک نو ساختار لوله شکل از اتم های کربون که این موسا برای ساختن مواد زیدی گلوله استفاده می شود. دلیل مقاومت بالا و این اطاف شمشرهای های دمشقی این بوده که با یک شکل این نانولوله ها به فلود اضافه شدند. дар тиб нанотехнология метавонад дар ташхис ва табобати бемориҳо ба мисли саратон нақши муҳиме бозад нанороботҳо метавонанд барои интиқоли доруҳо ба ҳуҷайраҳои саратонӣ истифода шаванд ки бо инроҳ таъсири манфии доруҳоро кам ва самаранокии табобатро баланд мебардоранд илова бар ин наносенсорҳо барои зуд ташхис кардани бемориҳо кӯмак мерасонанд нанотехнология дар истеҳсоли чипҳои компютерӣ ва дигар дастгоҳҳои электронӣ нақши муҳим дорад нанолӯлаҳои карбонӣ ва графем барои сохтани транзисторҳои зудтар ва самараноктар истифода мешаванд ин технологияҳо метавонанд ба истеҳсоли компютерҳои қавитар мусоидат кунанд нанотехнология дар соҳаи энергетика низ истифода мешавад масалан наноматериалҳо метавонанд самаранокии панелҳои офтобиро баланд бардоранд ки бо ин роҳ истеҳсоли энергияро аз манбаъҳои барқароршаванда беҳтар мекунанд илова бар ин нанотехнология метавонад дар истеҳсоли батареяҳои самараноктар ва устувортар нақш бозад нанотехнология метавонад барои ҳалли масъалаҳои экологӣ истифода шавад масалан нанозарраҳо метавонанд дар филтрҳои об истифода шаванд ки бо ин роҳ обҳои нӯшокиро аз ифроскунандаҳои зарарнок пок мекунанд илова бар н наноматериалҳо метавонанд дар рафъи партобҳои саноатӣ ва беҳтар намудани муҳити зист нақши муҳим бозанд аммо нанотехнология низ метавонад зарар дошта бошад яке аз мушкилоти асосии нанотехнология ин таъсири он ба муҳит ва саломатии инсон аст нанозарраҳое ки дар равандҳои истеҳсолӣ ва маҳсулоти тайёр истифода мешаванд метавонанд ба муҳити зист ва организми инсон зарар расонанд аммо интизор меравад то он замон нанороботҳои полис низ сохта шаванд вазифаи ин нанороботҳои полис ба роҳ мондани назорат дар дохили организми инсон ва пешгирӣ аз воридшавии нанороботҳои бегона ба организм мебошад хулосан нанотехнология як соҳаи рушдкунандаест ки бо худ имкониятҳои нави илмӣ ва амалӣ меорад гарчанде ки он фоидаҳои бузурге дорад дар айни замон хатарҳо ва мушкилоти худро низ дорад ки бояд бо эҳтиёт ва тадқиқотҳои ҷиддӣ бартараф карда шаванд дар оянда бо таҳқиқот ва инноватсияҳои нав нанотехнология метавонад ҳаёти моро боз ҳам беҳтар гардонад ва ба рушди устувори инсоният кӯмак кунад